муаллимаи фанни математикаи муассисаи таълимии рақами 8 шаҳри Бухтар дар қатли хонандаи синфи 2 ҳамин муассиса гумонбар будааст. ӯ ноболиғро латукуб мекунад, ки дар натиҷа кӯдаки хурдсол ба ҳалокат мерасад. ҳодиса рӯзи 27 майи соли равон рух додааст. аз мақомоти маҳаллии шаҳри Бухтар ба пресс-натиҷа гуфтанд, ки барои ба ҳалокат расидани кӯдак гумонбар Мадинаи Аҳмад муаллимаи фанни математикаи муассисаи таълимии рақами 8 ҳисобида мешавад. гуфта мешавад, кӯдаке ки ба қатл расонида шудааст хонандаи фаъоли муассисаи таълимӣ буд. аз як фан баҳои 4 дораду халос, боқӣ монда аз ҳамаи фанҳо пайваста баҳои аъло мегирифт. муаллимае ки дар қатли кӯдаки ноболиғ гумонбар аз соли 2019 донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носири Хусравро хатм кардааст. соли сеюм аст, ки ҳамчун омӯзгор фаъолият дорад. бо сабабҳои барои мо номаълум рӯзи 27 май хонандаи синфи 2 муассисаи таълимии рақами 8ро дар манзили истиқоматиаш латукуб мекунад, ки дар натиҷа ноболиғ ба ҳалокат мерасад. падару модари кӯдак аз ҳам ҷудо шуданд. кӯдак дар тарбияи модар будааст. модараш фурӯшандаи бозор аст. иттилоъ додан аз мақомот. феълан сабаби даст ба чунин кирдори ношоиста задани омӯзгор Мадинаи Аҳмад барои мо маълум нест, аммо гумонбар дар боздошт буда тафтишот аллакай оғоз шудааст.